дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. мубодилаи барқияҳои табрикии президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва президенти федератсияи Русия Владимир Путин. замони ифтитоҳи мактабҳои нави Русия дар вилояти Суғд маълум шуд. озмуни вилоятии китобхонаи намунавии вилояти Суғд дар соли 2022 гузаронида мешавад. ҷамъбасти натиҷаҳои рушди иҷтимоию иқтисодии шаҳри Панҷакент дар 3 моҳи аввали соли 2022. миёни асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва президенти федератсияи Русия муҳтарам Владимир Путин ба муносибати 30-мин солгарди барпо намудани робитаҳои дипломатии ду кишвар мубодилаи барқияҳои табрикӣ ба амал омад. дар барқияи табрикии президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба унвони президенти федератсияи Русия Владимир Путин чунин омадааст: муҳтарам Владимир Владимирович, лутфан табрикоти гарм ва таманниёти неки маро ба муносибати 30-солагии барқарор намудани робитаҳои дипломатӣ миёни ҷумҳурии тоҷикистон ва федератсияи Русия бипазиред. толи ин 3 солаи сипаришуда кишварҳои мо дар роҳи рушду таҳкими муносибатҳои дӯстии наздик ва ҳамкориҳои барои ҷонибҳо судмат дар чорчӯби шарикии стратегӣ ба натиҷаҳои назаррас ноил гардиданд. сатҳи кунунии робитаҳои гуногунҷанбаи Тоҷикистону Русияро ки аҳдномаи дӯстӣ, ҳамкорӣ ва кӯмаки байни ҳамдигарӣ ва аҳднома дар бораи ҳамкории иттифоқӣ ба асри 21 нигаронида шуда заминаи пойдори онҳо мебошанд, баланд арзёбӣ менамоям. Федератсияи Русия шарики асосии тиҷоративу иқтисодии Тоҷикистон буда, мо дар арзаи мубориза бо терроризм, экстремизм, ҷинояткории муташаккили фаромиллӣ ва дар соҳаҳои ҳарбӣ ва низоми техникӣ ба таври самарабахш ҳамкорӣ менамоем. мехостам аз густариши қобили таваҷҷӯҳи робитаҳои фарҳангӣ, гуманитарӣ ва байниминтақавӣ ба таври махсус ёдовар шавам. ҳамкориҳои байнипарлумонӣ тақвият меёбанд. кишварҳои мо дар доираи Созмони Милали Муттаҳид ва дигар созмонҳои байналмилаливу минтақавӣ дар робита ба мавқеъҳояшон ҳамоҳангии зич анҷом медиҳанд. итминон дорам ки рушди минбаъдаи ҳамаҷонибаи муносибатҳои Тоҷикистон ва Русия ҷавобгӯи манфиатҳои аслии шаҳрвандони кишварҳои мо буда ба нигоҳ доштани сулҳу амонӣ дар Осиёи марказӣ мусоидат менамояд. мо пайваста ба пешбурди минбаъдаи босамари тамоми ҷанбаҳои муносибатҳои байнидавлатиамон ки дар оянда низ дар авлавиятҳои сиёсати хориҷии Тоҷикистон мақоми хос хоҳанд дошт манфиат дорем. умед дорам ки мо аз ин пас ҳам ҷиҳати таҳкими муносибатҳои Тоҷикистону Русия ба манфиати мардумонамон талошҳои муштараки ҳамаҷониба анҷом хоҳем дод. бо истифода аз ин имконияти фараҳбахш ба шумо муҳтарам Владимир Владимирович сиҳатмандии комил ва комёбиҳои рӯзафзон ба мардуми дӯсти Русия сулҳу некӯҳаволӣ ва шукуфои устувор орзумандам. дар барқияи табрикии президенти федератсияи Русия муҳтарам Владимир Путин ба унвони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ раҳмон чунин гуфта шудааст: муҳтарам Эмомалӣ Шарифович, ба муносибати 30-солагии истиқрори муносибатҳои дипломатӣ миёни давлатҳоямон табрикоти самимии маро бипазиред. толи 10 солаҳои сипаришуда ба мо муяссар шуд ки робитаҳои байни Русия ва Тоҷикистонро ба сатҳи шарикии стратегӣ ва иттифоқчигӣ барорем. муколамаи пурмазмуни сиёсӣ, ҳамкориҳои босамар дар соҳаҳои тиҷоративу иқтисодӣ, илмиву техникӣ ва гуманитарӣ дар ҳоли рушд қарор доранд. Москва ва Душанбе дар самти муқовимат ба терроризм ва таҳдидҳои амнияти минтақавӣ ҳамкориҳои созанда ба роҳ монда, талошҳои худро дар доираи Созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ, Иттиҳоди давлатҳои мустақил, Созмони ҳамкории Шанхай, Созмони Милали Муттаҳид ва дигар ниҳодҳои бисёрҷониба ҳамоҳанг менамоянд. бовар дорам ки тавсеяи минбаъдаи тамоми маҷмӯи муносибатҳо байни Русия ва Тоҷикистон ҷавобгӯи манфиатҳои аслии мардумонӣ бо ҳам дӯсти мо буда дар маҷрои таҳкими сулҳу субот дар Осиёи марказӣ қарор дорад. аз самими қалб ба шумо муҳтарам Эмомалӣ Шарифович сиҳатмандии комил ва комёбиҳо ба ҳамаи ҳамватанони шумо саодату некӯҳаволӣ орзумандам.
нахустин мактаби русӣ барои 1200 хонанда дар маҳаллаи Темурмалики шаҳри Хуҷанд санаи 1 сентябр ба истифода дода мешавад. мақомот ваъда медиҳанд ки муассисаи таълимии сеошона ки сохтмони он аз ҷониби Федератсияи Русия маблағгузорӣ мешавад, сари вақт ба истифода дода мешавад. аз ин муассиса аз номи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ Ҷамолиддин Абдуллозода дидан кард. вазири тандурустӣ ба тамоми масъулин дастуру супоришҳои зарурӣ дода, ҷиҳати тоза кардани гирду атрофи бинои таълимӣ дастур дод. гуфта мешавад ки дар чорчоби равобити дуҷонибаи Тоҷикистону Русия дар тӯли 3 сол дар кишвар 5 мактаби бо забони русӣ ба истифода дода мешавад. сохтмон ва таҷҳизоидани моддию техникии муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ бо забони русӣ дар шаҳрҳои Душанбе, Кӯлоб, Хуҷанд, Бухтар ва Турсунзода низ идома дорад. ҳар кадоми онҳо барои қабули қариб 1200 нафар донишомӯзон пешбинӣ мешавад. соли ҷорӣ дар байни китобхонаҳои низоми фарҳанги шаҳру ноҳияҳо озмуни вилоятии китобхонаи намунавии вилояти Суғд дар соли 2022 гузаронида мешавад. дар ин бора қарори раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ба имзо расид. озмуни мазкур бо мақсади дуруст ба роҳ мондани фаъолияти китобхонаҳои низоми фарҳанги вилоятӣ, ноҳиявӣ, шаҳрӣ ва китобхона филиалҳои шаҳраку деҳот ҷалби бештари аҳолӣ ба мутолиаи китоб ва бахшида ба 30-солагии иҷлосии 16-umi Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон эълон кардид. ба ғолибони озмун мутаносибан 10,000 сомонӣ, 8,000 сомонӣ, 6,000 сомонӣ ва ба барандаҳои шоҳҷоизаи озмун 12,000 сомонӣ супорида хоҳад шуд. дар ин бора хадамоти матбуоти раиси вилояти Суғд иттилоъ медиҳад. дар толори мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент бо иштироки президенти Академияи миллии илмҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон Фарҳод Раҳимӣ, муовини раиси вилояти Суғд Зариф Мирдадо ва раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ҷамъбасти натиҷаҳои рушди иҷтимоию иқтисодии шаҳри Панҷакент дар 3 моҳаи 1 соли равон баргузор гардид. сараввал муовини раиси шаҳри Панҷакент Шавкат Бобозода оид ба ҷамъбасти натиҷаҳои рушди иҷтимоию иқтисодии шаҳри Панҷакент дар 3 моҳаи 1 соли ҷорӣ ҳисобот дода, дастовардҳо, мушкилот ва камбудиҳои тамоми соҳаҳоро мавриди таҳлил қарор дод. дар идомаи ҷаласа дигар масъулини соҳа аз натиҷаҳои кори худ дар соли ҷорӣ баромад намуданд. дар ин росто раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз рӯи ҳисоботи масъулин натиҷагирӣ намуда, оид ба масъалаҳои иҷроиши андоз, истифодаи дурусти заминҳои кишоварзӣ, вусъати киштӣ баҳорӣ, бунёди боғҳои интенсивӣ, фермаҳои чорводорӣ, кӯлҳои моҳипарварӣ, ба кор даровардани корхонаҳои саноатӣ, таъмири роҳҳо, тандурустӣ, маориф, даъвати ҳарбӣ, сайёҳӣ, хизматрасонӣ ва дигар масъалаҳо шахсони масъулро пурсида, ҷиҳати таъмини иҷрои корҳо ва ислоҳи камбудиҳои ҷойдошта дастуру супоришҳои қатъӣ доданд. ҳамзамон президенти Академияи миллии илмҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон Фарҳод Раҳимӣ доир ба нишондодҳои иҷтимоии иқтисодии шаҳр дар 3 моҳаи аввали соли ҷорӣ аз ҷумла иҷрои супоришҳо дар партави паёми президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, таъмини шароити арзанда барои кору зиндагии сокинон сухан гуфта, ба фаъолони шаҳр дастур дод ки ҷиҳати таъмини рушди соҳаҳои иқтисодию иҷтимоии шаҳри Панҷакент ҳамаҷониба мусоидат намоянд. дар охир муовини раиси вилояти Суғд Зариф Мирдадо баромад карда, ҷиҳати рушду пешрафти кори соҳаҳо дастуру тавсияҳои муфид дод. дар ин бора дафтари матбуоти раиси шаҳри Панҷакент иттилоъ медиҳад. шунавандагони гиромӣ, дар ҳаминҷо барномаи иттилоъотии хабар ба поён мерасад. қабл аз анҷоми барнома шуморо бо вазъи обу ҳаво ва қурби расмии асъор нисбат ба сомонӣ барои имрӯз санаи 8 апрели соли 2022 шинос мекунам. бонки миллии Тоҷикистон қурби расмии асъор нисбат ба сомониро барои имрӯз чунин муқаррар кардааст. 1 доллари амрикоӣ баробар аст ба 12 сомонию 50 дирам. 1 евро бошад баробар аст ба 13 сомонию 64 дирам. 100 рубли русӣ бошад баробар аст ба 16 сомонию 34 дирам. мувофиқи иттилои обу ҳавосанҷон, имрӯз ҳаво дар шаҳри Панҷакент офтобӣ пешгӯӣ карда шуда, ҳарорати ҳаво аз 14 то 27 дараҷа гарм мешавад. ин буд барномаи иттилоъотии хабар. то барномаҳои навбатӣ саломату сарбаланд бошед. хайр. барномаи иттилоъотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.